дар ақиқа мақсад ки паёмбари худо барои писар дута гӯсфанд гуфтагия мехоҳаст. Ҳамира мақсад агар ки мо ба ҷои гӯсфанд буз кушем, мақсад ҷоиз мешавад ё намешавад, ё ки мо бояд гӯсфанда кушем? буз Дуюм гӯсфанд аст бародар. буз гӯсфанд аст, яъне бузу гӯсфанд як ҷинс ҳисоб мешавад. чӣ хеле ки гову говмеш ҳардушам ба ҷинси гов медарояд. шутури яксанаме ва шутури дусанаме ҳардушам шутур аст. хоҳ яксанам дошта бошад, хоҳ дусанам дошта бошад. говам говмеш қутос, говмеш гове ки санам дорад. дидага ҳастед? гови санамдор, яъне пушташанда баландича дорад, равған дорад. мисли шутур санам дорад говҳо. говҳои тарафҳои гарм, тарафҳои африқо ҳамаш чӣ дорад? Санам дорад. ҳамин қутос дар ҷойҳои мо ҳам буд. ҳаминам гов аст. буз ин гӯсфанд аст. бузу гӯсфанд ҳардуш як ҷинс аст бародаро. агар касе ки ақиқа кардани шуд ду буз кушад мешад, фақат буз бояд ҳатман яксола пурра бошад. гӯсфандҳои думбадор, хосатан гӯсфандҳои Тоҷикистон 6 моҳа бошадам мешад, лекин буз намешад. буз яксола бояд бошад. ҳамин қадар фарқ дорад бародар. бале, буз дар ақиқа ҷоиз аст. буз ин навъи гӯсфанд аст бародар.